президентҳои собиқи Туркманистон минбаъд аъзоёни якумраи халқ маслиҳатии палатаи болоии парлумонии дупалатагӣ хоҳанд шуд, ки дар ин кишвар пас аз ислоҳоти мақомоти қонунгузорӣ таъсис дода мешавад. пешниҳодҳои мазкур дар лоиҳаи тағйироти конститутсионӣ, ки Оҷонсии давлати ахбори Туркманистон санаи 24 феврал нашр кардааст, мавҷуданд. тибқи лоиҳа, ҳар як собиқ президент пас аз тарк кардани мансаб, агар ӯ аз ин ҳуқуқ бо ихтиёри худ даст накашад, узви халқ маслиҳатӣ шуда метавонад. қаблан дар сарқонуни Туркманистон сарнавишти президентҳои собиқ умуман зикр карда нашудааст. дар лоиҳаи таҳрири нави сарқонун гуфта шудааст, ки дар вақти иҷро карда натавонистани вазифаи президентӣ, вазифаи мазкурро бояд сардори халқ маслиҳатӣ иҷро намояд. ёдрас бояд кард, ки ворид кардани чунин тағйирот ба сарқонуни кишвар барои режимҳои диктатории давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил воқеан мӯд шудааст. Қазақстан Республикасының Конституциясы мен заңдарын қатаң сақтауға масалан, собиқ президенти Қазоқистон Нурсултон Назарбоев расман дар соли 2019 истеъфо дод. дар асл қудратро дар кишвар нигоҳ дошта, ҳамчун раиси шӯрои амният ва гӯёнпешвои миллат боқӣ монд. ба боварии мардум ва ба мақоми вакили халқ ноил шуданатон президенти Тоҷикистон Раҳмон низ айнан ҳамин корро карда, дар соли 2016 кафолати дахлнопазирӣ ва мақоми пешвои миллатро соҳиб гардид. Движение к этой цели, уважаемые коллеги, возможно только при ва дар ниҳоят яке аз намунаҳои охирин муроҷиати президенти Русия Путин ба Маҷлиси федералӣ мебошад, ки ба ақидаи коршиносон барои нигоҳ доштани қудрати худ пас аз соли 2024 чунин мувофиқкуниро ба нақша гирифт ва ин кор танҳо тавассути мақомоти шӯрои давлатӣ ба нақша гирифта шудааст. Вынести на обсуждение ряд конституционных поправок, которые считаю вполне обоснованными.